Ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини Сомонаи Рахш ТЖ. Дӯстони азиз, дар имзо намур 12та мошинои нав қабул кардем, ки ба мо через имо WhatsApp равон кардан. Мошинҳо беҳади бад арзон ҳастанд бадунад ва мошинои боркашам ҳастанд, чӣ хеле ки шумо мехостед. Видеонаворо то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорем ва дар комментариya нависем, ки чӣ хеле мошинҳо ба шумо дар коре. Мо дар видеои оянда ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. Агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира чизе ки барои реклама дошта бошед, метавонед ки дар номерои WhatsApp ё ки дар номерои имо роя кунед. Мо дар видеои оянда реклама мемонем. Курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 154 сомонию 44 дирҳам. Аз шумо хоҳиш мекунем ки дӯстон, агар имконият дошта бошед, видеонавори моро дар имотон ва дар WhatsAppтон падилиста кунед. бошад навора сар мекунем рафте. Як мошини фурӯшӣ Toyota Camry дӯстон, соли бароиш 2007 солаи 34 бензин газ, гази евро 4 дорад, объем моторш 2.4 литра, коробкаш автоматаи мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. Монитор, DVD, задни камера, кондитсионер дорад. Як моҳа тонировка, як моҳаи дига ҳуҷҷаташ мондагӣ ҳастай. 4 та баллони нав дорад. умуман мошин задагӣ пӯшидагӣ надорад. 100% 4 та электропакет, мошин 100% 4 та диска. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 110 000 сомонӣ, ки бо савдо ҳам дорад, кадоми харидор бошад. рақамҳои Тоҷикистоншон ҳаста, мобигап дорад ва рақамҳои Россияшон ҳаста, имо WhatsApp доранд, метавонед дигар маълумотша гирен. вариантҳои алиши ҳам ҳаста, бо квартираи дукомнатака ай шаҳри Душанбе алиш мешавад, болоишон маслиҳат мекунед. марҳамат, дигар маълумотша дӯстон худтон гирен. мегзарем ба дигар мошини фурӯшӣ. мошини навбатии мо дӯстони азиз, мошини грузовой газ 53 ҳастае, ки соли бароишаш 1985 солай 34 бензин газ дорад, кор мекунад, коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 6 та баллони миёна дорад, ки 100% кор мекунад. 8 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. мошин 100% фақат мегири, кор мекунӣ, сангай, қумай, хокай чизи фора мекашӣ. мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Хуросон, фурӯхта мешавад бо нархи 15 000 сомонӣ, ки бо савдо ҳам дорад. рақамҳои Тоҷикистоншон ва рақамҳои Россияшон ҳастанд, метавонед ки дигар маълумоти 100% гирен дӯстон. видеонавора аз шумо хоҳиш мекунам, ки падлиста кунед ва лайкотона монед. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Daewoo Matiz аст дӯстон, соли бароишаш 1998 солаи 34 бензин газ дорад, кор мекунад. объем моторш 6 литраи, коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. 4 та диска дорад, 4 та баллони нав дорад, ҳуҷҷат дорад, неки нагуфтиянд чанд қаср сурок дорад дӯстон. хайр дигар маълумотша мегирем. мошин 100% фақат мегири, ҳай мекунӣ, айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат фурӯхта мешавад бо нархи 16 000 сомонӣ, ки бо савдо ҳам дорад. дутта рақамшон ҳаста, кор мекунад. агар кадомитон харидор бошед, метавонед ки дигар маълумоти 100% айхчон гирен дӯстон азиз. мошин бе посредника, ин мошино ҳамашон бе посредника, ки соҳибошон равон кардагианд. агар шумо дошта бошед ҳамин хеле мошин, хона, замин, квартира барои реклама, дар номерои имо WhatsApp роя кунед, мо дар видеои оянда мемонем. чорум мошини фурӯшӣ. чорум мошини фурӯшии навбатии мо дӯстони азиз, Mercedes-Benz C-класс аст, ки соли бароишаш 1996 солае, ки мошина полни худ объёмни кардагӣ ҳастанд. 34 бензин газ дорад, кор мекунад. объём моторш 8 литра, коробкаш механикае. мошин 4 та баллони пачка дорад, 4 та диска дорад дӯстони азиз. газаш евро 4 ҳастай. мошин люк дорад, аккумулятори нав задагӣ ҳастай. мошин 100% пӯшидагӣ надорад, фақат мегири, ҳай мекунӣ. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 37 000 сомонӣ, ки бо савдо ҳам мешавад. мошина свети раднои худаш ҳаст дӯстони азиз. агар кадомитон харидор бошад, бо арзон мекунем гуфтагай, фақат одамои харидори аниқ бошад, беҳуда занг назананд, мегар хоҳиш кардагай. марҳамат, одамои харидор, метавонед дигар маълумотша гирен. панҷум мошини фурӯшӣ. панҷум мошини фурӯшӣ мо дӯстон ҳастай Opel Astra F, яъне ки Opel Caravan ҳастай. соли бароишаш 1997 солае, ки 34 бензин газ дорад, кор мекунад. объем моторш 6 литра, коробкаш механика, 4 та дискаи худша дӯстон азиз, 4 та баллони миёна дорад. мошин дар ҳолати хуби техника мегӯяд соҳибшон, фурӯхта мешавад бо нархи 22 000 сомонӣ, ки дигар савдо надорад, беҳуда занг назанед, ҳуҷҷат ҳам надорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Восия дӯстон. мошин арзона, намедонам ба кадом хотир, хай
кадомтон агар дар кор бошад ин рақамошон метавонем ки дигар маълумоти 100% гирем. видеонавора хоҳиш мекунем ки падилсаки лайкотон занед, чӣ мошине ки дар кор нависед мо албатта мемонем. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. мошини навбатии мо дӯстони азиз ВАЗ 2104 советский молодёжный аст. соли барои шуш 1988 соле ки судишуриш бензини холияи объем мотораш як 3 литрае ки каммасраф дӯстони азиз. мошин умуман газе дагӣ нест. коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. 4 та балони нав дорад, 4 та диска. мошин 100% ҳама чизаш кардагӣ ҳаст. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 19000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. нашод танировка, нашод ҳуҷҷат ягон гап гуфтагӣ нестанд. дӯстон хай кадомтон агар харидор бошед дигар маълумоти 100% айхчон мегирен, марҳамат занг занед шавад. ҳафтум мошини фурӯшӣ. ҳафтум мошини фурӯшӣ дорем ки дӯстон Opel Zafira аст. соли барои шуш 2000 сола сидичуреш бензини холияи мошин газ надорад. объем мотораш як 6 литре, коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. дӯстони азиз мошина сасяниш соза гуфтагия ягон камбудӣ надорад. 4 та балони миёна, 4 та диска. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Файзобод фурӯхта мешавад бо нархи 46000 сомонӣ ки бо савдо ҳам дорад ва вариантҳои алиши аст бо астраҷикати. фақат бо астраҷи алиш мекунем гуфтага дигаша бо сум, яъне ки арзон мекунем дар пеши капот савдо мешавад. кадомтон агар бародаро харидор мебошед ин рақамошон дар поёни видео метавонед дигар маълумоти 100% гирен. сведи раднои хичай серебристи марҳама. ҳаштум мошини фурӯшӣ. ҳаштум мошини фурӯшӣ навбатии мо дӯстони азиз мошини ВАЗ 2105 боркаш аст ки барои бор бурдану овардан 100%. соли барои 2011 дӯстон судишуриш бензини холияи мошин умуман газ задагӣ нест. объем мотораш як 6 литре, коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад ки солуш нав аст. дӯстон 4 та балони нав хадавой дорад. ҳама ҷои мошин 100% пӯшидагӣ умуман надорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 35000 сомонӣ ки бо савдои хубам мешавад. кадоме ки харидори аниқа мега муомилаи хуб мекунем. салонаш тоза. дӯстон марҳамат агар кадометон харидор бошед дигар маълумоти 100% айхчон гирен, марҳамат. мегзарем ба эълони навбатӣ. наҳум мошини фурӯшӣ ҳастад дӯстон ки Mercedes Benz C-класса ки Elegance соли барои шуш 1995 солае судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. объем мотораш 2 литре, коробкаш автоматаи мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. светаш мокри асфалт дӯстони азиз. мошин коробка 100% хадавоиш кардагӣ аст. салонаш тоза дӯстон. коробкаш автомат, 4 та электропакет дорад. ҳуҷҷатош то моҳи 03/2022 мешавад, яъне ки қариб 7-8 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. айни ҳол қарор дорад дӯстони азиз мошин дар шаҳр душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 45000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. 4 та балони нав, 4 та дискаи раднои худаш. рақамошон дар поёни видео метавонед дигар маълумоти 100% гирем. мегзарем ба даҳум эълони имрӯза. даҳум эълони имрӯзаи мо дӯстони азиз трактор МТЗ 81 аст ки ай Москва нав вардагӣ ҳастанд. дӯстони азиз сасяниш беҳтарин аст. соли барои 2001 сола коробкаш механика 4 та балони нав дорад. комплект бо хай намедонам чизе ҳам дорад, хай бо дигар маълумотшам мегирен. трактор айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи ҷабор расулов дӯстони азиз фурӯхта мешавад бо нархи 145000 сомонӣ ки бо савдо дорад. кадоме ки харидори аниқ бошад трактора биёд ай пеш бинад бо савдо мекунем гуфтагиай сатяниш беҳади бад зура дӯстони азиз беларуски будааст. рақамошон дар поёни видео метавонем ки дигар маълумоти 100% айхчон гирем. 11 мошини фурӯшӣ. BMW 1 Series дӯстони азиз BMW 1 Series соли барои 1988 солае ки судишуриш тоқа газа мега намедонам ҳамин хел маълумот. мотораш 2 литре, коробкаш механикаи мошина сатяниш соза мега. 4 та балони миёна дорад дӯстони азиз. нашод ҳуҷҷат дигар чизош ягон чи гуфтагӣ нест. мошин срочна фурӯхта мешавад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе нархаш 10000 сомона ки бо кадоми наличи сум дора гуфтага бо ягон чи мегзарем. рақамошон дар поёни видео кадомтон агар ҳамин хел мошин дар кор мошин беҳади бад арзон аст.
метавонед ки маълумоти 100% айхчон гирен. Агар шумо ҳам дошта бошед ҳамхали мошинои фурӯшӣ ки хона, замин, квартира ки магазин чизе ки барои реклама дорен, дар номерои имо WhatsApp рӯй кунед. Дар видеои оянда реклама мемонед. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. 12 мошини фурӯшӣ ҳастае дӯстон ки Toyota Corolla 2 ҳастае. Соли бароишаш 2008 солае. Суди шӯраш бензини холияи мошин умуман газ надорад. Объём мотораш 1.6 литри простой ҳастае. Коробкаш автоматае. мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дод. Сунати 4 диска, 4 балони нав, кондитсионер, электропакет. мошин 100% ранги соли 2010-12 метова сасияни зури бадае. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 75 000 сомонӣ ки бо савдои хубам мешавад. рақамҳои телефоншон дар поёни видео дӯстон метавонед ки дигар маълумоти 100% гирен. лайкотонам монен дареғ надорен видеонавори моро дар имо WhatsApp-тон падилса кунен. чӣ мошине ки дар окраин нависед мо мемонем. агар шумо ҳам дошта бошед мошини фурӯшӣ дар WhatsApp имо рӯй кунен. дар видеои оянда мемонем. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.